ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн генерал Сехудо дар муҳорибаи Шон Омели ва Мераб Дувалишвили прогнози худро дод. биёед суханҳои Сехудоро гӯш мекунем. прогнози ман чунин аст: Мераб Дувалишвили Шон Омелиро манъ мекунад. ӯ Шонро шикаст медиҳад, ё фавран шикаст медиҳад, ё ин ки бо бартарии зиёд ғалаба ба даст меорад. шояд ки якум ва дуюм раундро аз даст диҳад, аммо дар натиҷа ғалаба ба даст меорад. лекин вақте ки Умар Нурмагомедов соҳиби муҳорибаи унвонӣ мешавад, пас ӯ Мерабро шикаст медиҳад. бовар кунед, ҳамин гуна мешавад. Умар Нурмагомедов ҷангвари хеле хуб аст ки техникаи беҳтарин дорад, гуфтааст Сехудо. ва дӯстон, ногуфта намонад ки муҳорибаи унвонӣ байни Шон Омели ва Мераб Дувалишвили аллакай рӯзи 15 сентябр дар турнири UFC 306 баргузор мегардад ва аз рӯи суханони Дана Вайт, Умар Нурмагомедов бо ғолиби ин муҳориба барои камарбанд меҷангад. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра ба топови ҷангвари вазни худ Магомед Анкалаев ҷавоб дода чунин суханҳо гуфт: чӣ гуна Магомед муҳорибаҳои охирони худро гузаронид ба ягон кас писанд нест. мо фикр мекунем ки ӯ бояд дар муҳориба зидди Александр Ракич бо эҳтиёт бошад. ӯ оиди ман бисёр гап зада истодааст. мегӯяд ки маро ба нокаут равон мекунад. вақт нишон медиҳад ки ӯ ин корро карда метавонад ё не. фикр мекунем ки Ракич барои ӯ рақиби хеле хатарнок аст. туро муҳориба зидди рақиби хеле сахт интизор аст. барои ҳамин таваҷҷӯҳи худро ба ӯ деҳ, гуфтааст Перейра. хотиррасон мекунем ки Магомед Анкалаевро муҳориба зидди Александр Ракич рӯзи 27 октябр дар турнири UFC 308 интизор аст. ана Алекс Перейраро бошад муҳориба зидди Халил Раунтри рӯзи 6 октябр дар турнири UFC 307 интизор аст. дӯстон, чанд рӯзи охир бисёр савол шуд ки рост аст ки Муин Гафуров зидди Александр Топурия дар турнири UFC 308 меҷангад ва мо хостем ки дар ин савол ҷавоб диҳем. не дӯстон, ин хабар рост нест. чанд рӯз пеш яке аз ММА журналистҳои хориҷӣ карди турнири UFC 308-ро сохта дар саҳифаи худ чоп кард ва навишт ки дар ин кард як муҳорибаи дигар илова карда мешавад. ин аксро бошад дигар блогер гирифта муҳорибаи Муин ва Топурияро илова карда чоп кард ва баъд якчанд блогерони рус гирифта дар саҳифаҳои худ нашр карданд. лекин дӯстон, ин муҳориба аз ҷониби ягон шахсони алоқаманд расман эълон шудагӣ нест. аз ҳамин сабаб гуфта мешавад ки ин рост нест. шахсе ки якум шуда ин кардро сохта нашр кард, навишт ки ин муҳориба ҳақиқат надорад. барои ҳамин бовар накунед. бояд гуфт ки айни замон Муин Гафуров дар амрико қарор дорад ва ба ҳамдастаи худ Мераб Дувалишвили барои муҳориба зидди Шон Омели кӯмак карда истодааст. Муин рӯзҳои гузашта ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: ташаккур ба мухлисони ашадии ММА. барои ман ки ҳамеша ба ман бовар мекунанд, навиштааст Гафуров. хотиррасон мекунем ки Муин Гафуров дар UFC 3 муҳориба гузаронидааст. 2 мағлубият ва 1 ғалаба дорад ва аз рӯи шартнома бо UFC боз як муҳорибаи дигар мондааст. кай ва зидди ки Муин ба муҳориба мебарояд айни замон маълум нест. ҳамин ки маълум шавад, мо ҳатман пешкаши шумо мекунем. барои ҳамин дӯстон, дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.